алейкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. ҳама каса хуш омадед ба канали мо. ҳамҷа як апашка хела муроҷиат кардагӣ буд, рӯси дар Амазон буд. Гуфт ки ами сайти мара реклама кунед дар каналтон, адресҳои магазин мунамоне ва ягон кас дар Санкт Петербург ки боша барои харидорӣ кардан. Ман аёдам ромада буд, навд аёдам зад. Гуфтам бия мира ман ваъда додагиам, ба ваъдаам ваъдаи кардагиам ба анҷом расонам. Хулоса дуромадам сайтча проверка кардам, кадом одамое ки дар шаҳри Санкт Петербург ки боша метавонад ки ба адреси ҳамин магазиншон рафта пеш дида вибр карда бигира. хеле беҳтарин чиза инҷа. пештар мо дар ҳамин ғарибӣ ки ҳастем, ҳамин Питерда ки ҳастем, мо дар материал дар кор мешид, ждат мекардем ки ай Тоҷикистон биёя ба моро рӯй кунанд. Материал ё кирта ҳама хеле чизо мода рӯй кунанд ай Тоҷикистон. ин ози чихе зур шидае ки дар ҳамин ҷо магазино ҳуй шидае. Нигаҳ кунем паплинои хушрӯ ранги ҳам материалое ки дар Тоҷикистон ҳастае дар ҳамин ҷара нигиндор, бенигинаш ҳар хела ҳастае. як рангу баранга метавонам ки вай кунам. оли адресша ба прагӣ дар таи видео ҷои комментарияда закрепит мекунам. ба ҳамон адрес метавонӣ рафта ай пеш дида вибр кунӣ бигирӣ. бинеда чихе материалҳои хушрӯ, паплинакҳои хушрӯ сангча доранд ҳамаш. ози ман каналиро агар ҳамаш ҳамин сайтча материалҳошон видео дурози баъд мешавад. ҳамин ҳарҷо нами видеоҳоша ҳуй карда шуморо нишон додан мегирам. кадом ки метавонед бодро омада сон тамошо кунед. ютубам дора, оли силкаша закрепит мекунам дар поини комментария. адресу номерошам мемонам, метавонед ки рафта пеш харидорӣ кунед. мебинед ҳар намуд паплино доранд ино. бод инҷада ваям доранд курпача. нигаҳ кунед курпачаҳои хушрӯғавсо доранд. ана инҷада пастени билё, сарчоқ, нами хеле чизорам доранд ино. инаи чӣ боша? ози ко видео охир бирава. ина материал будае. ина материалҳои хеле фасонорам будае. пешакаш тиёр кардагӣ мондагӣ. ина бинеда паплиноша. инам паплин боша, намедонам пупурзадагия сангча дора. хулоса ки вибр бисёра. вибр беҳад бисёра. ина балхо, атнатони балх. мебинед чанд намудош ҳаста светош. ину комбахто. ҳар намуд намида чиё дора. мардуми Санкт Петербург метавонед ки муроҷиат кунед. кадоме наздик боша метавонед ки рафта бинед худонаи пеш. кадоме ки дуртарен почта қатъиамроӣ мекуна. почта қатъиамроӣ мекуна гуфтан. мебинед наита тоқиё ҳастае. мебинед тоқиёи помирӣ. инҷа ҳисор, ашк, лоб, рашт. ин хеле тоқиёрам доштиянд. тоқиёи арӯсиям доштиянд. мебинед хулоса ина вибраш беҳад бисёр буда. ина чизои даркорӣ. ина пештар ай интернет мо заказ мекардем ай дигар шаҳрҳо. ина будай дар ҳамин шаҳри морам будай. мардуми Санкт Петербург метавонед ки рафта ай пеш дида бигиред. ина тоқиякоро бинед. инҷа ин хеле материал ростӣ намедонам чанд қашид ки дур ҳастам ай ватан. дига ҳамин моддаҳои баромадагиро намедонам. ина атласҳои нигиндор. материалҳое ки нав ба нав ки мебарояд дига номошона намедонем. хеле атласҳорам будае.
ина ин муҳро ба фикрам барои украшения. ина ин муҳро барои украшения. ман запс болои экран кардисам сайти инора. кавшакора бинӣ. ина курпачовушон. ина чанд намудо нигоҳ кунед. ҳамаи ҳамин чизо айхид шуда. Ман савол дода будам, даличкаш қатиш гап занон кардам. Гуфт ки ҳамаш айхид мона. Инта мухбар доштиян. Инта чойники пиёла гулпахта доштиян. Ман саволш додам ки ҳамин чизе ки дар сайтата ҳаст ҳамаш айхида? Гуфт ки ҳо айхид ман гуфтан. Ина пахта, гаҳвора. Нигоҳ кунед. ҳамин саволш додам ҳама чиз мега айхид ма. Инта номулакҳои балх. ина хулоса дӯстони азиз, ами канали моро дастгирӣ кунен, лайк монен, фикрҳоятон дар комментарий кунен ки ямайда просмотр гира ами одама хирсанд шава, мебина дастгириш мекунем хирсанд мешава. ин ссилкаи канали ютубшам ҳойкунем, якбора бинед шумо каналшона. ина каналшон ютубда. агар шава ман ссилкаша мемонам хай дар комментария бо бибинед худон. ина ҳамин чизое ки ман вай кардам рӯи экран дар ҳамин ютубам бидай. ина номрои телефоншон. инҷа Санкт Петербург, метро Ладожский проспект Косыгина 21/10 Народная, магазин Народная, дим этажда будай. ин адресошам инҷа бо навистагӣ будай, бо дар комментарий закрепитиш мекунам. раҳмат ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ки дастгирӣ мекунен. ҳамин видеоро дастгирӣ кунен. соҳиби ҳамин канал хурсанд мешава. соҳиби ҳамин видео чизоша ман ки пешниҳод кардам ҳамино хуб хурсанд мешаванд.